мегузарем ба хабарҳои криминалӣ. Милисияи шаҳри Гулистон дар натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ куши як нафар донишҷӯи нашаҷалобро барҳам зада наздик 8 килограмм воситаи нашадори намуди афюнро мусодира намуд. гумонбаршуда сокини ноҳияи Рӯшон аст, ки мехост аз фурӯши маводи мухаддир маблағ ба даст орад. ахбороти оперативӣ дар хусуси даст доштани як нафар донишҷӯи коллеҷи тарбияи ҷисмонии шаҳри Душанбе Хушбахшоев Ҳувайдо Норидшоевич соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯшони вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон дар хариду фурӯши воситаи нашадор сабаб шуд, ки кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон нисбати охирон коркарди оперативӣ гузаронанд. чорабиниҳои бобарори оперативӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва Хуҷанд нақшаи ҷиноятии нашаҷалобро шикаста аз гумонбаршуда 7 килои 830 грамм воситаи нашадори нави афюн мусодида гардид. вазифаи ма превозчик буд. боша гирифтам Афғонистон овардам шаҳри Душанбе да харидор додам. тибқи фарзияҳои оперативию тафтишотӣ тасдиқшуда гумонбаршуда Хушбахшоев бо нашаҷалобони ҷумҳурии исломии Афғонистон робита дошта, ташаббускории ӯ дар дастраснамоӣ ва паҳну фурӯши маводи мухаддир дида мешавад. ҳамчунин тафтишот иттилоъ медиҳад, ки вобаста ба парвандаи аз рӯи ҳодисаи ҷиноятӣ оғоз гардида бо моддаи 200 қисми 3 ному насаби дигар ашхос низ дар парвандаи ҷиноятӣ тобиш дорад ва барои боздошти онҳо дар шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Гулистон чорабиниҳои иловагии оперативӣ ба роҳ монда шудааст.